آخرین بازی سنجشی، آخرین لحظه آموزش فوتبالبازان قبل از جام آسیا میان فوتبالبازان نوروز در سال 2023 به حساب میرود. اگر این سال را حساب کنیم، این دهمین بازی سنجشی رسمی و دوستانه دسته نورسان تاجیکستان غیر از رقابت‌های لیگ یکم به حساب میرود. با گفته مربیان، این دوره‌ای که دسته نورسان تاجیکستان بازی‌های سنجشی و دوستانه انجام دادند، برای یک تیمی که به مسابقه قهرمانی آسیا آماده میشود، بسندگی خواهد کرد. فوتبالبازان ба бозии охирини санҷишӣ омода мешаванд. мураббиён қабл аз ин вохӯрӣ як ҷамъомадди хурде вобаста ба ҳайати асосӣ, тактикаи бозӣ ва чанд чизҳои муҳим пушти дарҳои баста барпо карданд. имкон ёфтем ки аз Раҳматулло Фузайлов, сармураббии даста вобаста ба ҳасосияти ин рақобат пурсон шавем. хуб, имрӯз охирин бозии санҷишӣ қабл аз ҷоми Осиё аст. ин бозии санҷишӣ то кадом андоза аҳамият дорад? оё натиҷа муҳим аст дар бозии муқобили Таиланд? Ну, естественно, мы на каждую игру товарищескую, официальную всегда настраиваемся играть на победу, потому что это в психологическом плане очень важно. Я думаю, эта игра заключительная перед чемпионатом Азии, контрольная товарищеская игра со сборной Таиланда как раз покажет, на какой стадии, какой готовности мы сейчас находимся. В принципе, ребята готовы. Единственное, соперник тоже достойный. Посмотреть, какие у нас недостатки, именно выявить это все, проанализировать и максимально подойти к чемпионату Азии. тими Таиланд яке аз муддаёни аслӣ барои баромадан аз гурӯҳ ба даври чаворякниҳои мусобиқа мебошад. бозии санҷишӣ бо ин даста аҳамияти хеле калон хоҳад дошт. шумо дар бораи дастаи наврасони Тоҷикистон маълумот доред? Yes, of course. албатта, вақте мо мизбонии мусобиқаро ба дӯш гирифтем, дар бораи ҳамаи дастаҳо маълумоти муфассал ҷамъ кардем. ба мо аз бозиҳои интихобӣ аллакай маълумотҳо пешниҳод шуд, аз ҷумла тими Тоҷикистон, ки онро хеле хуб омӯхтем. вохӯрии дастаҳо дар майдони Alpine Football Camp, ҳамон ҷое ки дастаи наврасони Тоҷикистон давоми 5 рӯз ҷамъомадҳои худро барпо карда истодааст, доир гардид. ин рақобат пеш аз ҳама барои мураббиёни ҳардуи даста охирин фурсати санҷиши бозигарон қабл аз бозиҳои ҷоми Осиё 2022 миёни футболбозони 17-сола мебошад. аз дақиқаҳои аввал андаке футболбозони мо дар хати дифоъ ба саросимагӣ роҳ медоданд, аммо бо гузашти чанд дақиқа ба худ омада дастури мураббиёнро то қадри имкон иҷро карданд. аввалин фурсати голзанӣ ҳам дар дақиқаи сеюми рақобат аз ҷониби бозигарони мо буд, вале капитани даста Абубакр Сулаймонов онро хуб истифода бурда натавонист. фишор аз ҷониби бозигарони мо дар оғоз хеле хуб анҷом шуд. аввалин фурсат барои мизбонон партоб ҷониби дарвоза ва иштибоҳи Сунатулло Исмоилов буд. зарбаи кунҷӣ ҳам хеле хавфнок буд. баъд аз фишоровариҳои хеле зиёд ва паси зебои Абубакр Сулаймонов, Масрур Ғафуров фурсати хуби голзаниро пайдо кард. тӯб ногаҳон ба пои дифоъгар расиду ҳисоб кушода шуд. ин дар дақиқаи 23 рақобат буд. футболбозони Таиланд ҳам зуд бо бозигузориҳои худ ҳамлаҳои хавфнок менамуданд. дар як фурсат бахт барои дарвозабони мо хандид ва тӯб ба тири дарвоза расиду баргашт. дар поёни нимаи аввал шогирдони Раҳматулло Фузайлов ду имконияти хуби голзанӣ доштанд, яке бо бозигузорӣ ва дигари бо ҳамлаи зуд аз канори рост, ки Масрур Ғафуров натавонист ҳисобро 2-0 намояд. бо баробари оғоз шудани рақобат дар қисми дуюм бозии футболбозони мо ранги дигар гирифт. сармураббии даста тасмим гирифт ки ҳамлагари дуюм Орёнмеҳри Нуриддинро ба майдон оварад. ҳанӯз дар дақиқаи 61 вохӯрӣ Раҳматулло Фузайлов якбора 5 тағйирот ба амал оварда ба футболбозони захиравӣ фурсати бозӣ дод. футболбозони тоҷик дар ҷараёни қисми дуюм боз ду фурсати дигари голзанӣ ба миён оварданд. агарчи зарбаи Юнус Исматуллоев аз болои дарвоза берун рафта бошад, имконияти Муҳаммадҷон Тоҳирӣ метавонист тақдири ин рақобатро ба фоидаи тими мо ҷамъбаст намояд. сармураббии даста дар охири рақобат дарвозабони асосиро бо Муҳаммад Абдулҳадов иваз кард. дар охирин ҳамлаи худ футболбозони Таиланд муваффақ шуданд. хати дифоъи мо дар як лаҳза оҷиз монд ва мизбонон бозиро мусовӣ карданд. аз натиҷаи бозии имрӯза қаноатманд ҳастед?
Ну, в целом, думаю, что как бы и игрой, и результатом есть над чем работать. Есть положительные стороны, есть отрицательные, как раз это наглядно видно. Ну, как раз этот цикл у нас был немножко нагрузочный и адаптационный, к климату привыкнуть. Я думаю, для первой игры в целом нормально ребята. Единственное, предоставили резерву возможность, немножко резерв не оправдал надежды, но в целом, я думаю, нормально все. Именно сейчас это все наглядно видно, проанализировать, провести доскональный разбор игры, и чтобы к чемпионату Азии максимально подойти и не допускать таких ошибок. баъд аз 4 рӯз аввалин бозии дастаи наврасони тоҷикистон дар ҷоми осиё бо тими чин барпо мешавад.